ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса созен хубен, зинда бошен. дӯстон, видеои имрӯза хонаҳои фурӯшӣ ҳастанд ки аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ва то охир тамошо кунед ки ба моро чӣ равон карданд. агар дар шуморо ки хона, замин, квартира, ягон аппарат, ягон компания дошта бошед, марҳамат метавонед дар ватсап мо муроҷиат кунед. мо дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ватсап мо дар рӯи экран. аз ҳаматон эҳтиромона хоҳиш дар канал подписатсия кунед. ягон рӯзи аз ҳамин канали ма ягон хонаи арзон ё ин ки мошини арзон мехаред, дастгирӣ кунед. дӯстони азиз, лайкҳоро бизанед. ба шуморо аз кадом шаҳру ноҳияҳо хона ё замин дар кор бошад, ҳатман дар комментар нависед. мо иншоалло ки пешкаш мекунем. ба ҳаматон дӯстон, тамошои бафароғат, дастгирии моро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешраи мост. лайкҳоро бизанед, подписатсия фаромӯш накунед. шербачаҳо мегзарем ба видеои имрӯза рафтем. дӯстони азиз, ба касоне ки студентский билет дар кортон бошад, марҳамат ба компания Акаи Далер муроҷиат кунед. компания ба бори аст, метавонед тариқи ватсапш муроҷиат кунед. дар номерҳои 7781 номерҳои ватсапшон дорад. сурат ва документҳоро равон кунед дар ватсап. иншоалло ки дар давоми 10 рӯз ба почта қади равонтон мекунанд бадро. марҳамат, ширкати Акаи Далер дар хизмати мо. дӯстони азиз, подписчикони канали Насим Теҷа Шербачо, ҳама каса созен хубен. хоб дӯстони азиз, ба як акара аз шаҳри Душанбе хона дар кора, яъне ки квартира дар кора навстройкам бошад, гуфтагие ки мешавад. хоб квадрати хона дӯстони азиз, яъне ки дехонага бошад, мешавад гуфтагие дехонага то 50-60 квадрат бошад, беҳтарин мешавад дӯстони азиз. наршад то 200,000 сомон, 250,000 сомон бошад, беҳтарин ай. яъне ки агар 300 та бошад, гуфтагие ки ҳозир ман 250,000 сомон дорам, далтиша бо остиёиса метин гуфтагие, яъне ки пули нақд 250,000 сомонӣ дорад дӯстони азиз. марҳамат, касоне ки агар аз шаҳри Душанбе навстройкам бошад, ба ҳамин акара ҳатман дар ватсапашон нависед. дӯстони азиз, дуюмин эълони мо хонаи фурӯшӣ аст, қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб ва маҳаллаи Мирзо Турсунзода, гуфтагие ки яъне ки Гулбоғ, деҳаи Гулбоғ. 3 дар хона боз як калидор дорад, 4 сотиқ замина свет дорад, гуфтагие бардора, ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. хоб дар наздикиаш дӯстони азиз, мактаб, магазинам ҳаст, ҳамсоё зиндаги кардистанд. бардора ҳамира як шикатор мекунем ва баъдан медурем зиндагӣ мекунем. гуфтагие ки ҳозир дар хел одамо зиндагӣ кардистанд, ҳамин дур намекунад, одам зиндагӣ кардиста бардора. нарша 130,000 сомон мегӯям, боз камтаракам савдо мешавад. марҳамат, рақамҳо барои тамос дар номерҳои 2211 ҳамин акмон ватсап ва номи дастишам кор мекунад. тариқи ватсап ҳатман муроҷиат кунед. дӯстони азиз, ана сеюмин эълони мо хонаи фурӯшӣ аст, қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, деҳаи Уртабуз, яъне ки ҷамоати шаҳрора гуфтагиан, хулоса ҳамон тарафо. 3 сотиқ замина бардора, 3 дар хонаҳай, хона деэтажай, яъне ки бо 4 тарафи хона як 5-6 девор бардоштагӣ маҳкам кардаги, оби светам гуфтагие ки дорад бардора. дастурошни фурӯхта мешавад. нақша 155,000 сомон мега, 3 дар хонара ва кухни баняи дарунӣ дорад дӯстони азиз. хоб дуюм этаж полни мансара гуфтагие ки яъне ки ягон чи хона сохтагӣ нест, мансарай. ҳуҷҷатҳои хона ҳамаш 100%, хона бо семблок бардоштагӣ, нархаш 155, камтаракам савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар экранмодаги тариқи ватсап муроҷиат кунед. ва дӯстони азиз, ба хотири меҳнати мо ҳатман ятаи лайк мезанем ва дар канал подписатсия мекунем. хонаи фурӯшӣ аст, қарор дорад дар ноҳияи Вахш, яъне ки ҷамоати биологӣ, деҳаи Таибет гуфтагие. дӯстони азиз, 4 дар хонаҳай ва 8 сотиқ замина, 4 хона ба калидораш, 2 дар хонаи дигар гуфтагие ки яъне ки 2 дар хонаи 5 метра гуфтагие дорад дӯстони азиз, ва ба калидор ҳам дорад. дуташ 4x3 кухни бания, алохона, деворош бо хишти лои, свет, об дорад гуфтагие. дӯстони азиз, обаш аз насос мебошад. мактаб ҳаста, беморхон дар наздикиаш ҳаста. нақша гуфтагие бо маслиҳат бугӯ. ина марҳамат, дӯстони азиз, занг мезанед ва маълумоти аниқтаи хонаро аз худи соҳибашон дастрас намоед.
дӯстони азиз, эълони навбатиамон хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ ва деҳаи Маҳмуд гуфтаги бордоро. 2 сотиқ заминаи дар хона дастирошни фурӯхтан дар кор бордоро мушкилӣ дорад гуфтагиай. Ҳамаи соҳиби хона обу светам пастайянӣ ҳастай. Ана ҳуҷҷатош ҳамаш 100%-ан, чортарафи хона маҳкам, нархи хонара 210 000 сомон мегӯяд, боз камтаракам савдо дорад. Дар номерҳои 1381 дӯстони азиз WhatsApp дорад ва дар номерҳои 2218 номери яъне ки дастишаи тариқи номерҳои WhatsApp муроҷиат кунед ва маълумоти аниқтарашро аз худи соҳибашон дастрас намоед. дӯстони азиз, ана марҳамат якта хонаи арзонака барашон реклама кардем. Хонаи фурӯшӣ аст, қарор дорад дар шаҳри Бохтар, ноҳияи Кушониё ва ҷамоати деҳоти Бустунқалъа, деҳаи Гулистон бордоро. Ина марҳамат 3 дар хонаи фасони хушрӯ дохтагиай, 2 сотиқ заминаи оби светам дорад бордоро. Номерои соҳиби ҳами хона мондаги нақша 230 000 сомонӣ мегӯяд. Касоне ки дӯстони азиз аз шаҳри Бохтар яъне ки хонахар бошен, марҳамат хонаи арзона аз даст натен. 230 000 сомон боз камтаракам савдо мешавад. Чортарафи хона маҳкам кардагиай. Ина марҳамат ҷои спалниш 3 дар хона бордоро. Нархи 230 бо савдо мешавад. Рақамҳои соҳиби хона плюс 7 қади сар мешавад. Охири 38 73 қади метавонед дар тамос биред ва маълумоти муфассалтарашон аз худи соҳибашон дастрас намоед. Дӯстони азиз, агар шумо чунин хонаҳо дошта бошед, ин ранги ҳами акам хе навори хушрӯш карда, дар WhatsApp мо роё кунед. Иншоалло ки мо реклама кардан хонаҳои шуморо фурӯхта медиҳем. Рақамҳои WhatsApp мо 911 32 43 44. Дар WhatsApp сурат ё ин ки видеошро роё кунед, ҳаракат мекунед. Дӯстони азиз, фурӯхта медиҳем. ҳатман дӯстон дар канал подписатсия намоед, яъне ки лайкаро фаромӯш накунед. Дӯстони азиз, иншоалло ки чӣ хеле ки мошин хона мехоҳед, бонастем ба шумо гуфта пешниҳодо мегардонем. Раҳмат барои дастгирии беҳтаринтон. дӯстони азиз, хонаи навбатиамон ана хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Балҷувон гуфтагиай, деҳаи Аждара. Ана бардоро яъне ки маълумоти продагини сай ба кабине ки маъқултон шида боша ҳамин нархати 12 сотиқ замина яъне ки 3 дар хона гуфтагиай. Камтар хонаҳо ремонтталабанд. Нархи хонара 100 000 сомон мегӯяд. Бо диққат тамошо кунед. Марҳамат алоқхона ҳам дошта будад бордоро. рақамҳои соҳиби хона 936 00 66 64 қад метавонед дар тамос биред ва маълумоти аниқтари хонаро аз худи соҳибашон дастрас намоед. дӯстони азиз, мегузарем ба ҳаштумин эълони имрӯза. Хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Шоҳмансур, деҳаи Санктуда ва ҷамоати Гулистон гуфтаги бордоро. 6 сотиқ заминай ва 6 дар хонаай. Ина марҳамат бордоро. Касоне ки яъне ки хонаи арзон кофтеса бошед, дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Шоҳмансурда 6 сотиқ замин, 6 дар хона, ҷамоати Гулистон, деҳаи Санктуда. Оби светам гуфтагие ки дорад, чортарафи хона маҳкам кардагиай, нархаш 400 000 сомонӣ, боз муомилаи хуб ҳам дорад. Рақамҳои соҳиби хона плюс 7 қати дар номерҳои 2006 номери WhatsApp дорад ва дар номерҳои 2083 номери дастиша. Дӯстони чортарафи хона маҳкам кардагиай, бо исми блок дарвозаам часпондагӣ ҳастай. Марҳамат харидорҳо метавонед занг бизанед. дӯстони азиз, нуҳумин эълони мо хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Восеъ, ҷамоати Тугара гуфтагиай, 3 дар хонаҳай ва 10 сотиқ замин. Нархи хонара 210 000 сомонӣ мегӯяд. Марҳамат дӯстони азиз, касоне ки аз ноҳияи Восеъ хонаи арзон кофтеса бошен, яъне ки даромада зиндаги кардан мешавад, барои шароити зиндагӣ кардан ҳастай. рақамҳои соҳиби хона 988 88 82 58 қадр метавонед дар тамос бароед.
дӯстони азиз, эълони навбатимон хонаи фурӯши қарордорад дар ноҳияи Файзобод гуфтагӯяд, ки аз ноҳияи Файзобод 5 километр дуртар мебошад. 4 дар хонаҳай ва бо симблои 4 тарафи хона маҳкам кардагиай. 13 сотиқ замина. Нархи хонаро 190 000 сомон мегӯяд. Рақамҳои соҳиби хона 935 04 10 05 худӣ метавонед дар тамос боед ва маълумоти аниқтарашро аз худусиёбашон дастрас намоед. дӯстони азиз, эълони навбатимон квартираи фурӯшӣ аст, қарор дорад дар шаҳри Бохтар, яъне ки Қурғонтепа. Хонага квартира дар 6-ум этаж дӯстони азиз мебошад, дар 6-ум ошина. Масоҳати хонара гуфтагӯяд, ки 48 метр квадрати меметрай. нархи хонаро бардорад 370 000 сомон мегӯяд. Марҳамат, харидорҳо метавонед дар номерҳои 98 22 22 21 дар тамос боед ва маълумоти аниқтарашро аз худусиёбашон дастрас намоед. дӯстони азиз, ҳазор омад калом барои дастгирии беҳтарин. Худованди меҳрубон нигаҳбонтон бошад. Хайр, то видеои оянда.